Боздиди сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ, генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба вазъи тайёрии ҷангии сохторҳои низомӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ, вилояти Хатлон, идома ёфт. Тибқи ишораи бонги хатар, ҳайати шахсии ҷузъу томҳои ҳарбии ин минтақа, ки шумораи онҳо беш аз 2000 нафар буд, дар майдони фурудгоҳи ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонии вилояти Хатлон бо техникаҳои вазнини зиреҳпӯши ҳарбӣ ва силоҳу муҳиммоти ҳозиразамон саф ороста буданд. Баъд аз садо додани суруди миллӣ, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон суханронӣ карда, доир ба вазъи ноустувори минтақа ва ҷаҳон, таҳдиду хатарҳои воқеӣ, тайёрии ҳамаҷонибаи ҳайати шахсӣ, сафарбарӣ ва идораи қушунҳо, аҳамияти ҷалби захираҳои эҳтиётӣ, дар ҳолати омодабош қарор додани ҳама намуди силоҳу муҳиммоти ҳарбӣ ва техникаҳои ҷангӣ, ҳушёриву зиракии сиёсиву низомӣ ва муҳимтар аз ҳама, барои пойдории сулҳу субот содиқонаву софдилона хизмат намудан ба сарзамини аҷдодӣ андешаронӣ карданд. Нахуст сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо шукргузорӣ аз истиқлолу озодии давлату миллат, фазои орому осудаи кишвар ва ваҳдату ҳамдигарфаҳмии мардуми Тоҷикистон ҳамаи афсарону сарбозонро ба ифтихори 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон самимона табрик карданд. Президенти мамлакат зимни суханронӣ оид ба зарурати таъмини амнияти давлат ва ҳаёти осоиштаи шаҳрвандони мамлакат, ки аз сатҳи ҳимояи сарҳадот вобаста аст, андешаронӣ намуданд. Президенти мамлакат бо қаноатмандӣ изҳор доштанд, ки таъсиси қушунҳои сарҳадӣ, ки ҳоло ба як сохтори муҷаҳҳазу муосир ва нерӯи боэътимоди ҳифзи марзу буми мамлакат табдил ёфтааст, яке аз рӯйдодҳои муҳим дар таърихи давлатдории тоҷикон ва аз ҷумла дастовардҳои бузурги замони соҳибистиқлолии Тоҷикистон мебошад. Сарҳадбонони мо бо ҳимояи марзҳои давлати Тоҷикистон бехатарии кишварҳо ва минтақаҳои дигари дунёро низ аз хатару таҳдидҳои ҷаҳони муосир, аз ҷумла терроризму экстремизм, қочоқи силоҳ, маводи мухаддир ва дигар ҷиноятҳои муташаккили фаромиллӣ ҳифз карда истоданд. Дар даврони соҳибистиқлолии кишвар барои таъмин намудани ҳимояи сарҳади давлатӣ се раёсати минтақавӣ, 17 отряди сарҳадӣ, ду отряди таъминоти махсус, эскадрилияи алоҳидаи ҳавопаймоӣ, ҳафт комендатураи сарҳадӣ, 158 дидбонгоҳи сарҳадӣ, 35 нуқтаи гузаргоҳи сарҳадӣ, Донишкадаи олии сарҳадӣ, гимназияи ҳарбии қушунҳои сарҳадӣ бо номи ворисони Куруши Кабир, чор маркази таълимӣ, се госпитали ҳарбӣ, панҷ қисми ҳарбӣ дар самти таъминоти техникӣ таъсис ёфта, 187 иншооту бинои ёрирасон бунёд карда шуд. Дар баробари ин, ҷиҳати таҳкими ҳимояи минтақаҳои осебпазири сарҳади давлатӣ бо Ҷумҳурии Исломии Афғонистон дар ҳамкорӣ бо дигар сохтору мақомот 92 дидбонгоҳи сарҳадӣ бунёд ва 173 иншооти сарҳадӣ таҷдиду азнавсозӣ шудааст. Инчунин садҳо компютер, роҳҳои километр роҳҳои нави мошингарди сарҳадӣ ва дигар иншооти ҳифзи сарҳад бунёд гардидааст. Дар даврони истиқлол 2800 нафар ҷавон, аз ҷумла 1500 нафар донишкадаи олии сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва 1300 нафар донишкадаҳои олии хориҷи кишварро хатм намуда, ҳоло дар вазифаҳои афсарии ҷузъу томҳои қушунҳои сарҳадӣ хизмат карда истоданд. Дар давоми чанд соли охир дар натиҷаи ҳушёриву зиракии сарҳадбонони ҷасури отряди сарҳадии Ҳамадонӣ ва дар ҳамкорӣ бо дигар мақомоти ҳифзи ҳуқуқи мамлакат зиёда аз 25 тонна маводи мухаддир, 1200 мил силоҳ ва 6300 адад муҳиммоти ҷангӣ мусодира карда шудааст. Ҳамчунин хотирнишон гардид, ки то имрӯз зиёда аз 1600 оилаи афсарони қушунҳои сарҳадӣ бо манзили истиқоматӣ таъмин гардида, роҳбарияти давлат бо дар назардошти хусусиятҳои мушкили ҳифзи сарҳади давлатӣ минбаъд низ барои ҳаллу фасли масъалаҳои иҷтимоии ҳайати шахсӣ тамоми тадбирҳои заруриро меандешад ва дастгириву ғамхориро ба хотири беҳсозии шароити хизмат ва зиндагии сарҳадбонон тақвият мебахшад. Дар охири суханронӣ президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба афсарону низомиён муроҷиат карда изҳор доштанд, ки ҳар яки шумо бояд интизоми ҳарбиро бо таври қатъӣ риоя намоед, доим ҳушёру зирак бошед ва нагузоред, ки гурӯҳҳои террористию экстремистӣ ва дигар унсурҳои ҷинояткор фазои орому осудаи ватан ва зиндагии осоиштаи мардуми шарифи Тоҷикистонро халалдор созанд. Баъд аз суханронии сарвари давлат гузашти низомии афсарону сарбозон ва хизматчиёни ҳарбии сохторҳои низомӣ ва ҳайати захираҳои сафарбарӣ доир гардид. Дар идомаи сафар ва шиносоӣ бо вазъи омодагии ҷузъу томҳо ва захираҳои сафарбарии минтақаи мудофиаи ҳудудӣ сарвари давлат аз шароити хизмативу маишӣ, таълимӣ ва пойгоҳҳои моддиву техникии афсарону сарбозон боздид ба амал оварданд. Қобили зикр аст, ки барои баландбардоштани қудрати мудофиавии кишвар, тақвият бахшидани омодабошии ҷангии ҷузъу томҳои қушунҳои сарҳадӣ ва дар маҷмӯъ қувваҳои мусаллаҳи кишвар бо дастуру супоришҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳоло тамоми қисмҳои низомӣ бо техникаву лавозимоти ҳозиразамони ҳарбӣ, заминаи хуби моддиву техникӣ ва дигар шароити муосири хизмативу таълимӣ ва маишӣ таъмин карда шуданд. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид аз отряди сарҳадӣ ва ҳангоми шиносоӣ аз намоишгоҳи муҳимоти ҳарбӣ ба ҳайати роҳбариву фармондеҳии сохторҳои низомии мамлакат доир ба тарбияи кадрҳои баландихтисоси низомӣ ва сайқал додани таҷрибаи доимии афсарону сарбозон супоришҳои мушаххас доданд.